ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Касоне ки значоки видео месозен, ма барои шумо кӯтоҳака карда мефаҳмонам. Салавҳа шумо программе Пискарта скачат кинен, баъдан вориди программа мешен, якум бор регистратсия мегаи туда-суда хай русиро бифаҳмен мекунен осонай. Баъд ҳамин поёнда плюсика пахш мекунен ва баъдан аввалан шумо ягон сурат тайёр кунен. Аввал мақсад дар инамиҷа шумо кофтукоб мекунен. Мақсад инамихе мебиёем. Мақсад инамихе сурат дорен. Ҳамин сурата фони ақибша дур кардан дар кору борш бисёрай. Ма ки ина сурата фон дур кардагиам ба дига программа мекунам. Ба ҳамин мешавам ба дига мекунам. Хулоса аввал сурата тайёр мекунӣ ва баъдан дар инамиҷа миёӣ ай любой ҷо фон скачат мекунӣ ё ки инамиҷа ман фони сафеда интихоб мекунам. Баъдан инҷа поёна нигаҳ кунен, тарафи дасти чап дута симака амира меҷиқӣ, дар бари боло абрезка мегам, дута симака амира меҷиқӣ, дар бари поён 3/10 экрана интихоб мекунӣ. Ҳамин сурати ваяй астағфирулло, ина 16/10 интихоб мекунем. Ин сурати ютубай, барои ютуб. Боло галочкаро пахш мекунем. Дар инҷа сурати фотоаппарат гуфтагай, фотоаппарата пахш мекунем. Мақсад дар ин ҳаминҷа шумо метонен сурат бимонен. Сурат мақсад инама сурати Раҳими Ғармиро мемонам. Инамихе мемонен. Шумо чӣ хеле ки маъқулайтон монен. Агар сурат намонен, ягон манзара мемонен, ягон чӣ мемонен. Баъд инамиҷа клавиатура дора. Дар ҳамин клавиатура тоҷикӣ қати менависонен, англисӣ қати менависонен, арабӣ қати менависонен. Чӣ хеле ки шумодо маъқулай менависонен. Мақсад ина нови видео. хулоса инамихе мемонен. Дар инҷа ранга света интихоб мекунен. Дар инҷа як омад рангвай. Мақсад инамихе интихоб мекунен. ва дар инҷа рангура дизайнер медорен. Дар инҷа клавиатураро яъне чӣ меган хелиро интихоб мекунен. Инамихел бо добавид мекунен. ҳамихе менависонен. ҳамин значоки ютубе. Баъди ҳамиёре ки кардем, боло галочкаро меҷиқен, сахранид мекунен. баъди сахранид кардан ютуб медроем. дар ҳамин ютуб видеои охиронтона 3 точкаро пахш мекунен. изминита пахш мекунен. дар ин ҳаминҷа намира меҷиқен, свои значока меҷиқен. баъдан дар ин ҳаминҷа картинкае ки интихоб карден меҷиқен, гатовора меҷиқен, болора окей мешава сахранид. всё. баъд барои ин корора боз ҳам хуб кардан, творческий студия скачат кардан дар кор. инамира творческий студия скачат мекунен. надеюсь фаҳмиден. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад.